салом алайкум бародарони азиз. ба диққати шумо боз як ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар вилояти хатлон, шаҳри левакан, яъне сарбанди аввала, ана деҳаи хуррамде. бародаро ака бигем болои ботробод, ҳамин трасса ки дидестем, болои ботробод дай мақсад қалби оқгаза. ина бародаро ҳамин трасса, ина таксиро диден чихе рафтестай, хона далави раҳ қарор дора. бародаро исн мерем короче, ина оқгаза хона примерно пеш ферма мегем короче, да ҳамҷара бародари ботробод нигоҳ кунен, ҳам каҷи нам забор ҳами хел то ҳамҷай хона ана ака ке бигирем документал на 6 сотиқа, ина ки ай 6 сотиқ бародаро зиётай ягомчияк боира бохтон бо ай пеш мебинен. мақсад агар гапи мо ки чӣ нашава мебинем. биҳад хона хонаи хубай дар ҷои хуб қарор дорад. главни бародаро ҳарати об бадруни хона бози ҳамаша бо ай пеш навор мекунем, нишонтон метам хитон бо мебинем. бародаро ай шаҳри бохтар, яъне аз Қоронтепа агар ба такси биёед то ҳамиҷара бародаро 10 сомона, ай пеши паварти ботробод биёед 5 сомона. бародаро болои ботробода қарор дорад. хулоса оз мерем бародаро ҳамаша бо ай пеш навор мекунем, нишон метунтон бибинем. главни бачаҳои ботробод лайкора фурӯш накунем. мерем ба даруни хона. бародаро чиқаре ки мебинем мо ай дари хона дар омадем. хонао нав сохтагӣ бидай, полни боғроғшина беҳад ҷои салқини хушрӯ. бародаро ана аяк лавози шурӯъ мекунем. ина мархчае ки ӯзи нишон додам, ина бо дар даруни хона. бародаро масъалаи ош проблема нест. ина дан дар рози рости гап замок вайрон шудагӣ бидай. бародаро ин меҳмонхона шай якум ҳуҷрае ки дар ҳамиҷай бародаро 4 ҳуҷраа бо далшишоз бо мегем чӣ дора надора. якум ҳуҷраш яъне пеши дарозада меҳмонхона ҳавлияи неҷа пеш долон дора. бародаро 3 ҳуҷраи дига да иҷа дора. бародаро ина 3 ҳуҷраи дига ҳози ҳар як кадоми амира ма шумо да нишон метам. бародарои хонахар хитон уже мефаҳмем. ина бародаро дарозае ки ҳози ма дар омадам, инами дарозашай ина агарот онаҷа мо арақчаи ове ки ҳози шумо дидем бо давҷай любой намуди мевара дора. ангурош ҳам аста, мақсад яки чойлоб кардани бошем ҳамаш тайёра. шурӯъ мекунем. бародаро ака якум ҳуҷраша дурунша надидем, инаи деҳим ҳуҷрашай. ина бародаро фақат агар мисол одамет ки мисол аббои бизаниш ижои хона намудаш дига мешава. дига ҳама чиш ина ранг пангаш задаги тайёрай. полош бародаро стяжка кардаги нилон пафтаги. инаи деҳим ҳуҷраш. инаҷа барои кӯриша биромадан мақсад болош чияй муридора. хоно бо ғишти хомай. бародаро хоное ки озем дани момент зиндагӣ мекунанд и ба ғишти хомай. ина бародаро деҳим ҳуҷраш. як чиро аҳамият дидем. бародаро трезош чӣ калон калони хушрӯай. бародаро беҳад рӯшаниш дурай. рӯзда вообще умуман светам дар кор нестай. шавдам ҳатто шавам боша бародаро ба ин трезо беҳад калон метавад. ин деҳим ҳуҷрашай. бародаро ин деҳим ҳуҷрашай. инаҷа сеюм тоис буд. инаи чорумшай. бародаро инаи чорум ҳуҷрашай. ишамам хел трезаи калони хушрӯай. трезои хона ҳамаш бародаро беҳад калон калони хушрӯ будай. инаи хонааш бо ина. ин хона агар абой медошт мисол дар назари шумо дига чӣ метофт, не ки ба ҳар ҳолам ҳамин хелам беҳад салқин дай. бародаро ина берунда набошад 38-40 градус гармай. ин дуруни хона дуромада ина кондиционер надорад. да таво салқини хушрӯай. бародаро бо ира шумо хитон мен убедица мекунем. хулоса подоконникам айчошон на қой дарияй трезора хайхтон бубинед до тарафҳои мешавад. ана бо 4 ҳуҷраш. бародаро ана ози бо чизе ки дора ҳамаша аяк лав шумо да нишон метам. на бародаро инаи парада ин тараф 7 блок қатия. бародаро инаи тарафаш мисол ҳамаш 7 блока. ин тарафи ки шумо дидем иш ана ғишти хомай. иш ҳамина трезаи калони хушрӯ дора. иҷаш рассмотрения хитон да мисол чизе ки мисол шумо карданишен далшиша баъд хитон мекунем. мисол отеплитиш мекунем, потолокша мезанем. ина шкатуркадагиай шифире бо боги. иҷаш хоина бо як навеси дига. як навеси дига. ана ки наҷара бародаро анҷомхона гуфта кардиям.
мумкин 7-8 метр боша бародаро дарозиш ина ҷои дитреза баъд дар чизи хитона мисол чиш мекунем намекунем и ҳамаира бо хитон бо одами хонахар худаш медона ки чиш куна бародарои азизи ман беҳад хонаи зураи сари раи калоне ки мисол ай такси мефурӯи хона медроӣ бародарои ботробод ҳаракат кунем бачаҳои оғгазар лайкора фуромӯш накунем криша конвертай полниш вири бобогияй ама бародарои азиз и тараф чӣ хеле ки гуфтем тарафи дарвоза ҳавлӣ исон ҳамаш боғ пешхона мисол любой мевара бародаро бовар кунем бинем ҳама намуди мевара дора ина иҷода бародарои азиз ҳамомшай хай иҷош оли таъмир надора иҷош таъмир надора баъд ирахтон мисол кафелки задем утеплит мекунем ҳамаша мекунем и ҳамомшай ай крайни уже кабинети диглер яъне ҳоҷатхона ишам ҳам хеле замонави кадаге бародаро битон чӣ кадаге на бародарои азиз кабинети диглер ана бу ҳамин ол ай пара бародаро на бародарои азиз ҳамин арақча ҳам ки ба дуруни хона рафтагия я лава ки берун мебуроя бу аврад наст ини дурун медуроя шерики наворда дидестем ин ҷо бо ин қадия ҷо дора мисол ягон проблема неста бо ягон чизи дига ки мисол хитон бисозем мерем бародаро бо тоҳад имкон дига ҷошам нишон медам ин тарафак да як навесак дора аловхона боша бародарои азиз нигоҳ кунем як роҳат ҷое ба худо аз сабаби дарахтҳо хеле хонаро обшин чута нишон дода натонистестам ина бародарои азиз инаҷа афҳам бо як тандири дига кадагиай ина тандирам дора хулоса тандирхонаам дошта ина бародаро уҷода бафкирам ки сохтмонош якташ кухни мешава якташ анҷомхона ягони сустун мешава бародарои азиз хулоса навора поддержат бикунем лайкотон кати бародаро ҳама хизматоимо баҳри шумо бародаро бародарои хонахар адресия бор дига такрор мекунам вилояти хатлон шаҳри левакан яъне сарбанди аввала деҳаи кудом деҳаи хурам де яъне ина хонара ден 6 соти зиёдтаракай 4 дар хона бародаро анҷомхона ана дегдонхона мисол ҳамаш қоидави астай исонаш ободи хишрӯй у тарафш буда дасти хитонай хитон мекуненаш нархш боша бародарои азима 320,000 сомонӣ бо ягон чи арзон мешава хона дар сари роҳи калон қарор дора бачаҳои бодробода мисол удобнияй гем продолжения ҷои хичонай бачаҳои оғгазада сари раҳай ҷои рушди хишрӯай ҳамсояи нағз дора сохтмони навай бародаро ҳуҷҷатҳои 100% дора фақат кадомеда ки маъқул ки шид мерин оформиш мекунем хулоса чизи буд нишонтон додем бародаро лайкора биҷиқен кадомеда канали мо бори аввал метавона обуна шава аз нарху навои хонаҳои шаҳри левакан шаҳри бохтар ноҳияи кушониён ноҳияи вахш бохабар шава боқӣ дар амони худо бошем дӯстони азизи ман